Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ. Барномаи «Мизи репай» ва имрӯз ҳамара хотиррасон мекунем, ки мо тасмим гирифтем, ки Лига батлеров ташкил кунем. Барои чӣ? Барое ки дар Питер батлое шидесанд, ки як тараф вечно подводить кардеса, як тараф вечно тайёрӣ надидеса. Ва ма баха Ибрара барори кора обещать кардам, ки ма дар Тоҷикистон Лига батлеров ташкил мекунам. В общем, аму батл мекунам ва ту по-любому мебинишон, маъқулдагиёта файрод мекунӣ. Яъне кадоме ки иштирок мекунад дар Лига батлеров, бидонем, ки роҳхат ба Санкт Петербург пайдо мекунем ва худтон медонем, ки баха гонорартон мета. Ва дар Лига батлеров мо ҳам гонорар ҳаст, не ки барои ҳар як батлтон, не, барои якум ҷо, дуюм ҷо, сеюм ҷо, яъне 5000, 3000 ва 2000. 75 фоизи тамошобинои канали мо и тоҷикое мебошанд, ки дар Россия кор ва фаъолият мекунанд. Ва Тинькофф Блэк барои вайёра шартҳоеро пешниҳод кардесае, ки барои коршона пеш бурдан бениҳоят хуб аст. Картаи Тинькофф қатъи мешава ба Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон бе комиссия пул рӯй кунӣ ва бо дар приложенияш мешавад дида, ки пули рӯй мекардагит чанд сомонӣ мешавад. Ва бо приложенияша мешавад ба забони узбекӣ, тоҷикӣ ва қирғизӣ кардан. Карта Тинькоффа мешава дар ҳудуди Россия заказ кунӣ ва бе пул биёрам битанад. Бо картаи Тинькоффа мешава бо дизайни миллии тоҷикии худмон заказ кунӣ. Барои заказ кардан ссылкаи поёни видео будара биҷиқ, заказ кун, куҷоеда бошӣ, дар ҳудуди Россия меёранд, метанад. Барномаи «Мизи реп» яке аз беҳтарин лоиҳаҳои Репортал ба ҳисоб меравад. Ва агар ки барномаи «Мизи реп» набоша, пешравӣ дар Репортал почти ки нест. Ва хотиррасон мекунем, ки барномаи «Мизи репа» Тинькофф Банк ба ӯҳдаи худаш гирифтагиай. Ва барои барномаи «Мизи репа» дастгирӣ кардан аз поёни видео дар ссылка буда меҷиқин, карта заказ мекунин и уже дастгирии шумо ҳисоб мешавад. Лига батлеров чиста ранги фабрика мешавад, яъне батлерора мо дар иҷа тайёр мекунем. Ва кадомед ки зур баромад кунен, уверенный метавонен, уверенный бошен, ки шумо Санкт Петербург мерем ва дар уҷа ҳам Санкт Петербурга мебинен, ҳам баха барори кор шуморо як меҳмондории хуб мекунад ва ҳам баромад мекунен, аудиторияи Россия шуморо мешиноса ва бо пул кор мекунен. Пул минимум хайра хайр, медонем, ки баха саграчаи щедрый ай. Ва агар ки реально хитона зур баромад кунед, ранги десант дар саҳна мебурора, бо сумтон мета. Яъне инами чиз шумо да як примери зурае, ки агар ки бо зур баромад кунен, ам десант шумо да як мотиватсия мешава. Ва ҳозир ма вероятнее всего боварӣ дорум, ки бачаҳако ҳамашон мирғои дилошон мурдагиай ва мумкин ки нахоҳанд дар батл иштирок кардан. Ва ҳамин чиз бояд мотиватсияшон шавад. Мисол, агар ки ту ҷои якумам нагирифтӣ, дуюмам нагирифтӣ, сеюмам нагирифтӣ, лек качественный баромад кардӣ, серьёзно относиться кардӣ, текст нависӣ, да правилое ки мемонем, ҳамвора реально риоя кардӣ, имконияти калон аст, ки баха просто трам файрод мекунам, мега: «Хати на батл мебурой». Яъне ту қати ягон противник батл мекунӣ, бой метӣ, розигӣ баён мекунӣ: «Ман розӣ нестам», туда-сюда. Ва ҳаму шумихаи шумо мумкин ки баха барори корда маъқул шавад ва ӯ бига, ки биё дар Питер батл кун. О хай, уҷа дар по-любому голосование, уже чизеро ки судьяҳо мебинанд, мухлис ӯ чиза дида наметавонад. Иҷа гап даҳа намеяд. Яъне судья ҳам опыт дора, ҳам чизоеро ба назар мегирад, ки мухлис ӯ иллюзияҳода гирифтор мешавад. Мисол, агар ки батлер дар бораи ғарибо бига, дар бораи ози хай темаи актуальный Фаластин гап зана, мумкин ки мухлис дар чиз действовать кунад, ва бига, а судьяи чизора Уже мухлис ку любой хел ҳама тарафа 100% мефаҳма, ки Не, ма ами дина хондестай, репере ки хондестай, уже метовада. Не, ма ами дина бодр омадам, комментҳои аввал зур хок мезадан. Комментҳои барори кора хондам да ки Ҷокер ма коммент тамошо накунам. Ҷокер да коммент нависагиян, я одаморо ба я одамои предлагать дорам. Ба хафтаги ба фикрам, ки кира қати ки бимон, да комментария бинависен. Охи я чизое мегӯянд: ким кира қати ким ки бимон, батлери сол мешавад, ким чи. А бача, ӯ одам тайёрӣ намебина. Охи явный маълума. Простой пример, бисёро мегӯянд, ки Райдера қати ки бимон, қати Бастер бимон. Не, ҳо, Йоген қати бимон. Йоген точно тайёр намебина. И 100% гарантияш хатия. Йоген чӣ ба тайёрӣ намебина? Рафтав тайёрӣ мебина. Хай, может, ами гап мотиватсияш мешава. Не ки ман боварӣ надорам, тайёрӣ бина да. Не ки он баъди бой доданаш ягон чи, агар ки мақсадш мекард, ягон результат. Мисол, одамое ки тайёрӣ мебинанд, конкретно тайёрӣ мебинанд, серьёзно относиться мекунанд, ӯ одаморо ҳама мешноса. Медонад, ки ам мардак батлда. Мисол, ту да карьерат важный, так? Ҳозир агар батл монанд, тайёр мебинӣ? Инам хеле одамо дар коранд, яъне одамоеда, ки репутатсияшон ай ҳамун гонораре медодагӣ важныйтар бошад. Не, мақсад, ҳамун одамеро батл бояд бимонам, биброя, ки фикри ӯ қадар одами меомадагиро бикуна. Ӯ мардак ба умед медурояд, тамошо мекунад, сум мета, ки ягон чизи чёткий бибина. Мисол, не ки биравад оҷа, ай рӯи варақ бихонанд, ай рӯи журнал бихонанд. Тайёрӣ бибинен, сума мегирен. Так точно. Ана ми чиза мо ами лига батлеруфа ҳами хелӣ каданием, ки чтобы ами бахада камтарак аяк тараф поддержка боша. На, мисол, бародармон бениҳоят стили зур дора. Мухлис мумкин даже хид накуна, мо дар бораи чӣ гап задисем. Мухлис ҳози қар мекуна, мумкин дар комментарий ҳар гапҳо бизана, лек ҳамин хелай. Ҳози агар ки бига трекҳои треп шабмонем. Мисол, як чиза тамошо куненда, одамое ки, мақсад, ҳози ин видеоро тамошо мекунанд, ай канали Репорталай ва мухлисҳои репай, ака оста гудакова, короче, мухлисҳои репан, мухлисҳои репан, просто трек чоркасаи Райдер, Сиван, Ралик, Биайҷира як бор тамошо кунанд. Саршавиш дар биг мехонад ва бубинен стил чиай, читка чиай. Ҳамунҷа да гуфта мешава, кияй зур. Шумо дар ҳамон треки чоркаса кадомиш зур хондагиай, бинависен, тамом. Ҳар гуфтагиимша. Мисол, ҳози дар мизи репмон ҳак нав омад бародармон Сунат Шарипов. Телефон шаб киша биёй. Додарам, дара маҳкам кун. Мисол, биё дар бари ма. Ма Сунат Шарипов қати, Сунат Шарипов хай аввали чӣ да набуд, ки мо дар бораи чӣ гап задем, бародаро. В общем, тема дар бораи чи ай? В основном мақсади асосии мо дар Питер батлои бамаза гузаштана, яъне реперои иштирок кунанд. О, биё, инаш Шеркарам омад, бародаро. Айҷа, бародаро, кадом намедонад, батли соли 2020 Шерка иштирок кардагиай, 2019, 2019, не, 2021 да иштирок кардагиай. Баъд батл буд, шид, Шерка рафт. Ина омад баха барои рекорда бисёр муроҷиат кард, ки батлш монад дар Питер будиам вақт, яъне намонда ки батл. Сабаб дар чӣ буд? Микрофона. Конфликти хеле нашуд, репа баҳс кардан ку, баъди ба ҳама гуфтам, ҳаҷ мерам, хеле мекунам, конфликта будам. Сабаби ташкил накарданаш ҳамун баромадое, ки пеш ман мекардам, дидагия, баромадое, ки пеш мекардам, авай ҳамун хиёл кард, ки он баромадои ман. Хиёл кард, ки ту батл. На танҳо батл, на танҳо батл, мушоираам ки боша, любой касе ки нашуд, мушоираам баъд мебинам, ки ин ама ӯ вақт ман хито медонистем, ки новичок будам. Ман он вақт ман нав баромада сар кардам. Яъне ҳозир ту дар лига батл шанс дорӣ, ки баха бина ва фикрша алиш куна. Мумкин ки ман ба набурам. Депорт нести охи ай Россия, тамом. Мумкин ки ман набурам ба. Чиба обря? Мумкин охирон баромадон бошам инҷа. Лига батл тамом мекунӣ, чемпион мешавӣ, мегӯ: «Ман бас шикам ранги Ҳабиб». Ҷои коро бинам, хайр ба дигар. Накагане баромад, вақте ки ягон кори бо дига дорӣ ку, ами айҳози накун. Вақте ки чизе ки изо мекаши, медони, ки тида проблема мешавад, чӣ ба ту мекунӣ? Проблема намешавад. Хай, меги айба, значит, ти изо мекаши вақте. Не, оли. Оли изо намекашӣ? Ям хабар мактаба даст бардоштам. Ада очират гап занам. Салом алейкум, ада бародар. Салом алейкум. Салом алейкум, одамони тамошо. Раҳмат, ки даъват кардӣ. Как даъват ҳама мекардӣ, ба фикрам та гузаштам. Ҳамсояем. Ҳамсоя. И бародар мегӯяд, ки мисол, агар баромад кунам, масалан, ай байда чиз ҷои корда. Ман мехоҳам мегӯм, ки агар 2001 дам баромад кардагӣ боша, мондагӣ боша, ҳамон видео агар ҳамин рӯз набиён, ҳамин рӯзам изод метиҳанд ҷуроот. Вай фарқ надорад, ту ди накарда будӣ, як сол пеш ай корот карда будӣ, ҳозир кардасти, ба кардасти, фарқ надорад. Интернет худаш як платформа ҳаст, ки ранги вирус ай дуромада чи рафт. Ҳамин бу чиза ку бировардан мегира. Вай фарқ надорад. Ин рӯз мегӯянд тура, паго мегӯянд, та рӯз на рӯз мефаҳмед, ки дар руш мерош мекашанд. Так шуд, зиб нашад ту. Рума каши, нестай наберам. Хавдаги. Бача аккурат накунӣ, хеле аккурат кардӣ. Бародаро, оиди чӣ гап занием? Биста микрофон небуд, зур мешид. Оиди раҳмат барои микрофон ба Фавик. Оиди чӣ гап заданем? Оиди судьяҳову тартиботи Лига Батлеров. Ман нафаҳмидам мавзӯъ че? Лига Батл ташкил дорем. Дар Душанбе. Бале, барои чӣ? Барои фабрика тайёр дорем, чтобы киоанку лигара ташкил кунему, баха бина кадоми маъқул шид, даъватшон куна. Баха ози куркурона батлерора батл бироесай, фақат як тараф тайёрӣ надидистай. Ман рост гап, оиди батли ами ки десантураву 0 грамм гуфтанӣ будам, бисёр гуфтанӣ доштам. Ман бахара пеш айрам гуфта будам, ки мақсад ки вақте батл мемонӣ, хеле ки ман шарташа хӯрдагӣ, мисол ту ҳама хе, мисол як бор биям дар пеши баромад кунам пеш ай батл, мақсад пешакӣ пеши да биям текстошона бихонан, ягон ҷош ки цензура дошта боша, короче, мақсад ӯ дунг гуфта будам, дунга гирифтан, чӣ кардан, короче, ам хеле мона ана дальше, короче, баъд мисол тайёр ки дида бошам, баъд батла уже метавонӣ ба ҳазур, короче, Бале. монӣ. Но иҷара Яки ин чиз камтарак опасный. Опасный, это понятно, но иҷа гапи дигае, ки несерьёзный ги батлерои хумон даҳамие, ки инами қадар данг динг мекунанд, ами қадар мисол ташкилотчи ташкил мекунанд, чиро не ки тайёри серьёзно относиться намекунанд. Ай непунктуальный ги худшона, айби худшона, меоянд, тайёр нестанд, яташ тайёр, яташ вообще Охи, тайёр медонӣ нест. барои чӣ, акаҷон? Лекин сума гирифтай. Охе, ин ҳами сума мега, ака гирифта. Сума натиян. Чӣ ба сума метиян? Натиян Ина сума. 50% тиян, 50% Не, баъди баромад. 30% метиян, баъди баромад. Натиян жон, сум бе сум батл кунанд. Не, контракт муқаддар кунам, чи дора. Мақсад баъди ҳамун батли ки буд, ба фикрам пеш ареклшон акай Бахрам гуфтеса буда, ки дига контракт мекунанд, чӣ мекунанд, баъди баромад метиҳанд пула. Ё ки ман хел фаҳмидам? Намедонам. Лекин барои чӣ хикардам? Барои ман, барои ки ҳамин ним шай метиҳам, 20% шай метиҳам, битиҳам, боқимондаш баъди баромад қоил кард, боям дод, қоил кард, марҳамат, пула. Э, мақсади хеле дар розӣ намешаванд. Не, та понятно, как репер този гуфтаси, яка ташкилотчи лично ма да сурат намекунем, марда да сурат намекунем ко. Сабаби батли ба маза нагузаштан. Гӯш кун, ин неприятно на да ту, на да ман, на да як каси. Ту да ту батлери пул та мегири, ту да фарқ надора, оё мебини, намебини дальше. Даже не барои худшам, худам чӣ хел Мақсад меброяд. нигоҳ ки як гап Ҳаст, мегӯнда, одамиш ҳами тайёр намедиҳад. десантура да 0 грамм ягон чи гап надора. 0 граммам да десант ягон чи мақсад Ҳамёра батл конфликт мондан надоранд. хатоай. Бо ҳардиш популярный ан, ҳардишам мешиносанд мардум. Фаҳмидам, хай надора, не ки мешава ку ягон чиз бикунӣ, ки мардум меоянд, Суруш нигоҳ кунанд. биг. Биг. Вақте набоша, яхе одам наметавона нависта. Ҳами десантура даже ба фикрам ки ҳами 2 минутша мехон, бас барои 0 грамм. О, Ба худо дар кор набудам қадар хондани, ҳамон мардак меҳнат кардан, меҳнати зур кард. Ман тамошо кардам, ман рӯз тамошо кардам, дар инҷа тамошо кардам, дар Калянбар тамошо кардам. Кайф кардӣ? О, Калянбар, короче, дар ҷой, дар чордума. Бачаҳако, дар чордумаи аэропорт, повороти аэропорта, Калянбари Белаҷо ҳастай. Этажда. Раҳмат, ки моро имконият додан, дар инҷа мизи репа гузарондесем, ва раҳмат ба Синат Шарипов, ки ҳамин пешниҳода кард ва барои ҳаму биё ҳами Лига Батлерфа ташкил кунем ва бахара камтарак дастгирӣ кунем. Барои чӣ? Барои ки худаш тоқа расходҳои бешини кардестай ва ҳамура мирғи дилаш бумбраку, дига батл совсем ай байн мерава. Рост, рост. Биёй, мавзӯи батл именно набуроем, аки мақсади асоси шумо ҳами мақсад ташкил Но, дастгирӣ кардани дастгирӣ кардани баха. Баха, чтобы дар инҷа мо Беҳтарин фабрика идея, ташкил кунем. Беҳтарин идея, но ҷон, ами чиқатҳош меовозош. Беҳтарин идея на самом деле, но иҷа як гапи дигае, ки постараться кунӣ, аввал кастинг бигзаронӣ ё ки ягон баромад кардаган, ягон трекҳои репероро гӯш кунӣ, ина мардакро ма якум буд. Не, иҷа гап да он нест, Лига Батлер рафта дар кор нест кастинг. Мисол, иҷа да баромад мекунад, Чон пайдо баха мешавад. мебина. Ҳамин ранги кастинг. Шумо без ман иминени хидмат мегӯм. Ам, давай, давай. Ин ҳами кори шумо хатоя, ака. Барои чӣ бугӯ? Ина дур намерем, хардкор наша дела, уна он мардако ҳара ҳама колхоз агар бигира, сар додан бигира ку, у наша дела хардкор, вай хардкор намешавад. Иҷа ва ё доран кастинг, биг ё ки кастинг доран. Мо мере ина марам доштум чиз дар мақсад кастинг гузарондум, баъд подбор кардам ба ексора, боли нормальный ма гирифтам, ки бо суперша не, унам турнирое ки ма гузарондагим. Аи мардаконам мақсад биёян, хотя бы битонан хонда музика чи, хотя бы я муни минус асарте дар болои бит як бор бихона ку, я метавона давида ба фукай, ба пешай, ба пуштакай, баъд ту вая биги охи даву батл ҳама хине би 100%. Чи там мнение шахси ман ҳамия, ки хотя бы более менее хонда битонан, баъд уҷа меояд. Минус да тамблок гуфти да якабе фаҳмидӣ? Мақсад ака и батлери сол неста и лига. Не. Ютуб намепартоиша. Иҷа медонӣ чӣ гапай? Не, иҷа медонӣ чӣ гапай? Сунат, медонӣ иҷа чӣ гапай? Мо лига батлеров доштем, 128 нафар иштирок мекард. Яъне и проект ма аз соли 2017 дорам. Ин батлери сол дига чия, лига батлер дига барҳам чия? Хӯрдани батли Тоҷикистон аҳми ҳисоба. Не, брат, барҳам хӯрдани батли Тоҷикистон ҳам нау ҳисоба. Барҳам нигоҳ карда омадан ҳам финал наи марда кадидан охи. Мо батлери сол 2021 мо рафтеста буд. Ине бародар омад даруни батл мо рид. Садал. Ҳамин лично мнение ман, агар ту ягон чи агар фаҳми мақсад бар хита қабул кунӣ, ягон маслиҳат додаги ман бародар бурӣ, пас стараться ки мева баланд гап зан, худи ман мера то улайдома. Не, кабута тамом. Гӯш ки, пас стараться ки просто як минус ҳам мебиё студия, офисит меояд, номнависӣ кардан да меоя. Я битамо да болои бит ку я баши. А не, вақте и гап сад у вақте ки мада менависа ку, ман ягум да бит 16 мисра бихон. Съёмка ки мада рӯи ки омадани вай шарт нест. Не, кастинг, кастинг да. Уи чиза мо проверка мекунем. О. Мо да кастинг дар кор нест. Уҷа аксарияташ вай батлерам набуд. Да куҷо? Унам боз ҳар буд, кай буд, кадом сол буд чемпионат? 2017-ро ту точно дар реп набудӣ. Да Ютуб набуд. Ина, бем проекти 2017. Ҳар душ да лига ай лига батлер 2017 сар кардагиян. Ой, мардако талант доштан ки иҷо омадан. Аввал надоштан талант. Аввал надоштан. Э, одами талантдор ай кӯдаки шайохака. Чи мега? Шердогум 8-0 буд. Соф ҳамсинфоша зада буд. Мисол нами ҳар ди намиё да проект ай проекти лига батлер фай ана ами ай момент истифода бурда. Стили мардака, стили мардака бахш пеш гап буда, стили мардака ягон кас надорад. Стили ам чиз таму ёвский мақсад тарафи ҳам запта инаи. Трап. Ай и мардак, ман мисол ёро тамошо мекардам, хеле ки ман ҳар дора мухлисшон бошам, не. Як инагда мебура ку дагра ки медаса, мисол мебура, ман медромадам, хай бат рафтеса. Медром, короче, ким кадом я бачай бай на хонда метавона, на минус медона чай, на бита медона чай, на пробежка у гуфту гапо, на у хеле салтозания чи хеле бай ша, короче, на читка питка ягон чи надошт. Аммо ки лекин буна видеошон този раста да невераш мебина чи мегам бачара на хонда метавона. Хай бихча ҳимра теори бина. Мумкин вирадур нашава. Мумкин ягон перестрелка да бикшанд. Фаво. Ана ба ҳамин хотир бо як бори дига сеюм бора гуфтаниам нашидеста. Мақсади асосии гап лига батлеров ай 16 нафар иборатай. Ҷои якум 5000 сомон, ҷои дуюм 3000 сомон, ҷои сеюм 2000 сомон ва кадоме иштирок мекунад 100 суми дигаш метем ки хаем пули папулиш. Нашод судьё, судьё, в общем, батл ай ду раунд иборатай, якум раунд битай, дар дуруни якум раунд се бит хати мехонӣ. Я бита судьё выбор мекунанд, я бита ту выбор мекунӣ, я бита оппонент. Ҳаматон дар бито мехонед. Судьёро мо худмон мемонем, шумо ҳақ надоред ки судья мемонед. Ана ҳозир уже омадесем, омадесем. Фикри ман ҳамея ки бисёр вақт ман мешинам, ба ҷое ки ман условия ман диктоват кунам, спонсорам, то организаторам, ва ё диктоват мекунам, ман ҳайрон мемонам дар ҳамин ҳолат. Барои чӣ? 2000 просмотр диҳад, дигар личный батл, не личный, агар ки один на один боша батл, уда, охир ту батлои один на один фақат мемондӣ. Не, ман в общем гуфтестам, ҳамаро в целом гуфтестам, хитам, нов батлои мондагитам. Не, мо вақте ки як ба як батл мемондем, ва ё чон судьяро выбор мекардам. И хелам дуруст нест. Не, и ҳамин хела. Боз гапи ман омада ки гап бахш пеш гапи ман омада ки мисол мегире чиз мемонем, мисол ҳамин судья ҳаст, мисол як каса нейтральный одаме ки реп да нестай. Не, лига батл рафта чиз дар кор нест. Не, да лига, не лига барои дигар чизай. Мора мақсад, мора мақсадмон просто чеҳраҳои нав создавать карданай. Яъне ина ду бача ягон бор батл кардаги нестанд, так? Ҳамиё биёянд ду батлай, се батлай кунанд. Мора мақсадмон просто площадка сохтанай ки бачаҳако тачид кунанд хучуна. Монанди и тренировочный залай. Агар ки мо ҳамаи легендора Инай мардак талант дорад, даиш голос натия, мисоли гап, инай мардак рӯ афтода шава, бирава дига буга ман задам площадкатонам хитонам. Ана, ана иҷа медонӣ чӣ гапай? Ҳози Ҳамин мегум ку, уже чорум борай. Ма гуфтаним судья кияй. И уже чорум борай. Ҳана ай ду раунд иборатай. Якум раунд сета бит мешава. Я бита судьё интихоб мекунанд, я бита я оппонент, дигари бита дигари оппонент. Яъне да ҳамун бито ҳам мисол прасо ту мехонӣ, ҳам ту. Яъне судьё ҳаматарафа уже медонанд, ки дар тори бит хонда метавонӣ. Дуюм раунд чӣ мешавад? Дуюм раунд уже вазни суханта месанҷанд, қофиябандита, бебит. Яъне бебит аз ёд кардани мисра бениҳоят қиндай ва дар иҷа уже таланти аз ёд кардан, таланти подача кардан, инаи чизоро месанҷанд. Ай ду раунд иборатай. Бо хотиррасон мекунам. Лига Батлеров, Лига Батлеров, Лига Батлеров и чиста фабрикай. Мо дар иҷа даже надеяться намекунем, ки ягон легенда меояд дар иҷа батл мекунад. Хай, метавона биёяд. Мо даже ждать ҳам надорем, ки ягон легенда меояд дар иҷа батл мекунад ё ки меояд дар иҷа ягон баромад мекунад ва ким чӣ кор мекунад. Мақсади асосии мо барои баха барори кор просто чеҳраҳои нав ёфтан, ки чтобы баха ай ҳаму адни ҳаму чеҳраҳое, ки уже халқ бисёр бад дагияшон ва уже ва ё на хоҳиши реп кардан доранд, на кайфи реп кардан доранд, ягон чизи ҳамёро надоранд, ай ҳамво, ай зависимости ҳамво бахара бировардан. Ва судьяҳои мо, чӣ хеле ки ман гуфтесам, ҳамин чизоро нигоҳ мекунанд. Ҳозираша ман ду судьяра интихоб кардагием ва вероятнее всего барои судьяҳо шида мумкин, ки ягон кас худша гарен мегирад, мумкин батл наёяд. Не ки ма шумода 100% гарантия метавам, ки ҳамин судьяҳо ягон хел причинае надоранд, ки чтобы ягон каса а ягон кас просто ба личный мотивҳои худаш баҳои нодуруст бута ё ки зиёд бута. Ва ана ку толи тоқат ки судьяҳои мо, судьяҳои мо, якум судьямон тайёрен? Иштирокчии Лига Батлеров 2017-2018, четвертфиналист будан, четвертфинал баромада ё полуфинал? Охам четвертфинал. Четвертфиналистои Лига Батлеров яташ фристайлери сол 2018, ки баъд дальше иштирок накард, ки бигирад давомшам. М Фавик яке аз судьяомон. Дигари судьямон, ози чӣ хеле ки Фавик гуфт, ҳамун трека монен, буфаҳмем кияй ва стили ҳозира, яъне формати ҳозира ва талаботҳои ҳозирае, ки батлда ҳастанд ва репда ҳастанд, ҳамаро мефаҳмам ва худаш ҳамин чизода ҷавобгӯа. Яъне судья худаш да ҳамхели стил хонда натона ва ҳамхели стила судить куна, ирам камтарак метавона нодуруст боша. Ва барои ҳаму бисёртар такя ба треп кунен, бисёртар такя ба чизое кунен, хеле бо фикрошона ва ё мегӯянд. Дуюм судьямон и бигустатрай биг. Ҳамин хайр кардагишон. Як чӣ бугум. Уже понятно, ё иштирок мекунанд кад бачаҳошон. Не, не. Як чӣ мегум. Ира пеш яке рафтао мабодо ягон репери пайдо шава, ки ҳамон вақти мо сар кардагиай, аниқа ки олдскулое ки ҳастанд ва ё иштирок намекунанд дар лига батл, ҳами кадоме ки ай вақти мо сар кардагиай меоя батл мекунанд, фарқ надора қати инавичокай, мисол қати шеркай, дигаву дигаша, ё қати бестай, хайна персай, ҳамон вақти мо ай батл мекунанд, сис баромад мекунанд, новичок зур баромад мекунанд, мада фарқ надора, хафа мешаванд, ягон чи меган, Шинос ҳами ягон чи айва. путат мекунанд, ҳамонҷо да хушрӯ мефаҳмонумаш, фарқ надора. Фикр ақидаи май бехато, бе ягон чи чизере ки мебинем ҳамон рӯз дар ҳамҷа зурай мегум, нагла, фарқ надора, зур баромад куна, хо ай ҳамон вақти мо баромад кардестай, хо ҳазор трекиш миллион дора, ӯ вақт дар ҳамон ки сис баромад кард, зур баромад кардагиша мегирем, дар ҳамҷо муайян мекунем ва мегӯем. Айрӯи инсоф, адолат. 100%. Бо- Барои ман худам тайёрӣ дидагӣ омадагиам, бой додагиам, бой додагӣ ман қабул кардагӣ, биромадагӣ рафтагиам, хеле додубой кардагӣ нестам. Ман бидагӣ ай батли ма ки бридагиам, ҳамун батла судья гуфтагия, ки короче наи зурай, наи чиай, намегум кадом батл, ба фаҳмидем, хеш тавориш бидай, короче ҳам хеле ба уже ӯ поз нашида буд. Ба ман метавонам ҳозир ҳамҷода шумиха кунам, ки ҳамун батла ман брида будам, дар кор нест. Судья фикрша гуфтам ҷа, не, не, судья фикр ақидаша гуфтам ҷа. Тамом 2017 рафтам. 2017 буд. Ӯ вақт ман мақсад ягон чи ҳам хапидам, биромадам, рафтам аяму тема. То ҳозира ина мисол ягон чи намегум. Судья фикр ақидаша ҳамҷо да гуфт. Ба коммента дигаву дигаш менависанд, не ки касе ҳамуро зур баромад мекуна, мебинам ҳама тарафа панҷ ответи дигаву дигаша нагла мегум ки ҳами фарқ надора, миллион дора, миллион надора, дигаву дигаш. Хулас инам хеле аймаш дад бикунем. Чётки. Ҳоли сеюм судьяра придумать накардаем. Мада барои чӣ ёра интихоб кардагиам? Мисол, будан моментҳое ки иштирокчиҳо ба сари судьяҳоро зурӣ мекарданд. И момент чанд будагиай? Иштирокчиҳо ба сари судьяҳоро тағооша меоварданд ё ки шиносошона, ки судья мумкин ки ҳамин чиз метонист дар кораш влиять кунад. Ва ман ҳамин ду каса барои чӣ интихоб кардам? Ман боварӣ дорам, ки ту тағата меёрӣ, ту ба сар шовда меёрӣ, любой хел ҷавобтон метаҳ фавик. Ва иш бо бародари ишай. Як гапайда, мақсад ҳамун рӯз ҳардуш чётки тайёрӣ мекунанд, меоянд пеши аён баромад кардан, бидона ки мақсад ту гигантский тайёр дидагӣ бошӣ, страховкаи бой додан там любой хе бигӣ, кӣ медона ӯ чӣ хеле тайёрӣ мебина. Любой батлер ҳам хеле фикр мекунад, ки вай зурай, тамом, ма буром чётки бад. Ты репер. Иш конкретно, короче, чӣ гуфтӣ? Трап? Трап. Иш чия? И ҳама тарафа. Хай, тамом, тамом тарафа. В основном нейтрально бигӣ хотя бы. Дар лига батлеров, дар лига батлеров нейтральный вообще дар кор нест. Инҷа чиста ихтисосия. Музикант боша хотя бы, не репер набоша. Не, мо да именно реп, боз музика мегӯем, баъд бачаҳако мумкин офисида будроям, баъд камтарак не то мешава. Барои ки батл вай мешава, рандом намешава ё ки против? Не, ам хеле сетка хати мешава. Не, сетка хати мешава. Партоя мешава, мерен, шумо чӣ мегирен? Ки хати бағалта, ҳамун хелайда. Баранда ан қаша мегӯм, ки далелшои иштирок намекунам, барои ки вай ведущий монай. Мақсади асосии ман ҳамин мардако последнее время репда ҳастанд ва ака уже вақтш омад, ки ответственность дар дасти худшон боша, чтобы чеҳраҳои нава ҳамиё худшон кашф кунанд. Баъд запрос дар куҷо рӯй мекунанд, чӣ рӯй мекунанд, чӣ хел дастрас мекунед? Да 221 су менависен, ман ҳамаро ҷавоб метавам, ягон. Не, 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 ки ҳамин қаша мегӯм, ки барои ки чтобы камтарак интерес шава, барномаҳо зиёд шаванд, нашод ҳар як батлер мумкин ки як минута, 2 минута чӣ кунем, интервюча, типа вай кияй, чӣ камтарак хча нишон бита. Не, не, пешай батл о мисол ма бачаи шоҳ ҳам хеле, в общем, мақсади мо ҳам хеле ай. Сеюм судьяро ҳозира шуда махфияй, ман хеле кандидат кофисам, ки ранги ҳамиё ман дурунумда уверенный бошам, ки ягон хел внешний действия наметавона ёра фикршона алиш кунад. Яъне барои ки чи, барои чи и худиш бизнесмена, не, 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 и бизнесмена. Хеле намешава, ман айсум чанд безорам, ай дигаву дигашам, просто броям батл кунам конкретно да талантай сағирача, мисол ӯ дигари. Не, агар кадоме ҳами 10 000 сомон додаем боша, биёя, мо ҳам якум ҷо метавем, бо я лига дига ташкил мекунем, сумиура да истодаем бароим. Не, не, мисол конкретный бача тайёрӣ дидай, ҳамун рӯз ҳамун бача зурай, ма чи ба дигариша выбор бикунам? Мон бача конкретный меҳнат кардай, далчи бизана, бирава. Рост, ё ки я бакре дига соли дигада я организатор гирифт, ё участника парон, судья голос намедонам, мақсада э хеле темо нашава. Нашава. Я худаш гуфти ки мара гуфтеса. Я репери дига набоша, судья хчон гавданан, ки недопонимание нашава, чи саволи боша судья да онҷа да судья да тян, ки баъди батл аёи изётӣ нашава, барои ки мора мешавем, бояра мешавем, бисёр гап шуда нашметонам. Мисол, фавик максимально ёшай. Мада маъқул шуд, бига овоз бута. Мақсад шумо бироен қофиҳои пешина қатӣ, чизи пешина қатӣ лично. Маҳорат, таҳорат, батл май батл. Се дараҷа уже як бор просто пеш ай батлотона навистану батл омадан, ду площадка на ӯ ҳафта батл бировардан, 140 бпм кубок МЦ. Шумо як бор бинед ва ёда чӣ хели бито хондестана ва версусошона чӣ хел кардестан, баъд шумо ай хафои навистан. Агар ки ҳамин фабрика ташкил накунем. Десантурара мешава ҳамун кубок МЦ да бироварда, қати ягон чи батл кунанд ва ё не ки просто ку национальный ба батл мекунанд, тоҷикиву дигаву дига чизоро. Ки ӯ вақтҳои пеш нест, ки бикунанд гапора. Гапора э ӯ қатия қазоқ кардан. Аслан Азбаров қатия рӯз задеста буд, русский вперёд дод задеста. На мисол десан русиш гизалай бадай метавонад 0 грамм ҳам метавонад русиш зурай ба шарте тайёр шаванд метавонанд ки усула десан не десан дол не ба худо ба ёя намуд баромад мекунам фак просто я бор ту будро ба чӣ озодан да э апа ҷон да съёмка меғалти охи апа ҷони ма боши хай дертарак бошак шук апа ютуб мебрӯй апа ҳаста мегам хали батлер вообще ай вообще ай пеш то ҳозирам хали батлер ай пеш да берман метонист ба фикри ма МС-ра метонист. Вообще словарный запас русӣ дар кор. Ту вақте ки Россия меравад, ту бояд ҳам таърих ваёра бидонӣ, ҳам забоншона хуб донӣ. Ваё уровень аст, вай уровень наметонӣ бурома. Не десант безеб нест намегӣ, не ки бачени ваё ба забони ваё када наметонӣ. Мисол десант батлер сол 2020 ай. Десант маҳорати бениҳоят хуб дора. Лек десант баъди ҳамун 2 соли набуданаш реп да чиво тағйир ёфтагия ки ҳозира талаботҳое ҳастанд хеле пурра ҷавобгӯ нест. Вай бояд камтар дига хича тачид кунад. Ҳозир як чиз гам, вай пауза калом кадаги буд, пауза гирифтаги буд, нав баромадан, правильно? Шаман қати ҳардуш конкретно мисол созан. Э, не, вай шамана любой хе мезанам ба худо. Не, ман намегум ки не, батл нашуд, батл. Гап да задан нест. Нашуд маҳорати битхонӣ рафт. Нашуд да бит бозӣ кардан. Шаман разнообраз кардан наметонам. Шаман любой намуд мекунад. Микрофона пеш даун. Шаман ку фикр та гап дорад. Хуб гуфтед сайф. Аммо любой батлша ба худо дагиам. Любой разнообраз надора. Любой батл хуб. Любой тач созай. Вай минусо шаш мақом мегирад. Хай вай вай вай. Яъне классика. Нахо ки охам издиваться. Шаш мақом гуфта классика дар назар дора. Шаш мақом гуфта чия дар назар дорӣ? Ту мега пусти, ту пиёзи, ту хе и маъне надора хеле. Ба чӣ маъне дора? Гапи соз. Гапи соз нест я. Гап не, нафаҳмидӣ. Вай ҳамун гап ҳам мега бо давом мезеба гуфтанда. Не, в общем, батлда панч меган, яъне гапҳои таъсиррасон ки таъсиррасон, таъсир, яъне гапа меганад, ҳамин нуки под мезанад, то уҷата мебарояд ва дигарро кайф мекунанд. О, инаи чизо. Не, ҳамин ман мегум ҳардуш соперника ба кадом хотири гуфтесам, ман намегум ки десан мисол вая мезана ё ки вай ира мезана. В общем, короче, барои худша шаман достаточно уже нишон додаги фавикта тамошо кардаги батл батл шаман батл кардем. Кардаги қатиш ба худо. Не, неми ҳозира шада назар дорума. Тамошо кардем. Қати ки последний батл кабы? Созай. Уна мардак под стили райдер тача чӣ мекунад? Дай хеле бигем ки тарафи ҳамои пашти стилиш. Тарафи райдер. Бад нест, ман намегум шаман. Ну броян ҳардуш броян ман мақсади гап мегум. Созан батли хушур нишон медиҳанд. Леки ҳардуш охи иш даиш ягон чӣ надора. Мо меброям хеле мешава. Хай ака дига ягон вариант нест охи. Баъд ту бигӣ ки шона бо биёрем даъват кунем қати барон броя гуфтани ҳардуша гап доранд. Не хай ҷада. Не, уже гап надоранд. Уже гап надоранд дига. Ҳамин ҳоз як гап пайда, ҳоз ҳамин лигара ташкил мекунем ку уже бачаҳако иш даиш гап пайдо мекунанд. Барои чӣ? Барои ки соли 2016 буд, вақте ки раҳматӣ Дибек омад Стёпа вызов партоӣ ва омад гуфт ки ман вызов партоӣ омадам. Ба пурсиданд ки қати ки? Ма гуфт ки қати ту райдера гуфт. Райдера гуфт ки аввал брат рейтингта 10 кун, баъд биёб гап мезанем. Ва ҳамунҷа да гуфт ман мехоҳам, райдер гуфт ман мехоҳам қати ки батл кунам. Йоген. Да уҷа мақсади райдер Йоген буд, мақсади Стёпа райдер буд. Баъд фаҳмидем ки дар 2015 Стёпа номнавис карда буд, хича да MP3 батл буд, баъд бо живой шида буд. Дар ҳамунҷа номнавис карда буд, не ки наспорида буд ва дар ҳамунҷа райдер чемпион шида буд. Ва ин ҳами чизо хит кардӣ, уже ишиш дар претензия пайдо кардагӣ ки ҳамин ду чиз овардан батла популяризировать кардан. Ва ҳамин чиза метавонам мисол одамоеро пайдо кунад ки мисол нем бачаро оз бинем ки чӣ кор мекунад, не ки ёли ёли ягон рӯз ягон батл мекунад. Баъд мегӯӣ, баъд мо худмон айдили худмон ягон чиз придумать мекунем ки ман медонистам изура. Нашуд ҳамин бачаҳакое ки нав меоянд гуфтест, ина ҳамаам ҷои шудасурага о дар бораи ю ма ҷо меоям. Дар бораи киё? Мо барои чи ҳар як батлера 2 минутӣ гуфтем дар борашон видео мекунем? Ки нақл мекунад дар бораи худаш? Инстаграмоша метем, инстаграмои ҳамаро мемонем. Не мардак мега дар бораи не ман намедонам, чӣ хел ман қати батл кунам? Не обязательно ту бояд инро бидонӣ, бишносӣ. Ту стил нишон те, панч Ту биро дар уҷа, ту нишон те. Репта Ту не мардака биги дар пол ба таги код бишак, мисол ба гап. Издеваться ку биро бира ту. Не обязательно ту ира бояд зазороша, семеша биёвӣ, личный семя. Не, правильно? Сату не аки хеле семья задевать. Э шидаги ба 2019 дам хеле шида буд. В общем, арусча кидат када. Ту аруси байда чӣ кардӣ? Ту биё. Ғамзадаи мақсад. Чиста биза бира мира. Ами як чиз айда. Не, нигоҳ кун, як гап айда. Ами як темаи ғамзадаро 10 бор қапидан, аку уже чизе. Ами як панчи. Ин тема вообще не актуальна. Нашоти арусаш ту биги як панчи тамом давай. Бигирин хитона максимально раскрывать кунед. И площадка шумо да возможностьҳои беад калон додеста ки шумо пулкоркунӣ да будроӣ. Э бача, шумо хитона нишон битен автоматически баха метавона полностью бигирад Питертон бара. Ҷош да уже сум кор мекунӣ. Судяи ман тра мисол бародар хеле дар реп бисёр мисол дори ту опыт, нера мақсад ганда калон дора уже. Ман ҳамин қа мегум тона ки не обязательно бояд соперник репер батлер ҳамдигариша бидонам, не обязательно чиз. Ин мардак бироя нишон тия маҳоратша, бироя дар замин бишака, бироя бирава. Гап мано дуруста яка? Аки личный одама, мисол мара правильно фаҳмед бачаҳо, личный ра задевать кардан дар кор нест. Просто биро ҳами одама юмор қати мезанӣ, ту сахтиш мезанӣ, мисол биги издеваться ки биро бира давай. Ва ина гуфта намеша ки рӯ барои ту чӣ хеле оппонента. Батли 0 грамм қати ханти 0 грамм ба памперс партов 0 грамм гуфт ва қака зад 0 грамм парид ғалти челюсть шикаст. Барои ҳамин пеш ай гап задан фикр кунем баъд ки ҷавоб. Даже бо пеш ай задан та фикр кун. Не, аки ҷанги ҷанҷолшон як вақте ки гӯш ки вақте ки инеми шимё агар инҷа дар инҷа қатъи мардак батл кардан, я ту дори ку чиз чӣ мегӯянд ша ягон контракт контракт даҳания хай видеоге ки бугу ки агар баъди ҳамин площадкаи батл шумо як гапгирезӣ мекунед, ҳар ду ба ҷавобгарӣ кашида мегирифтан. Фаҳмидӣ? Ҳеч дора на самом деле жёстко вай даври пеш дига буд би. Мо баён мақсад чизи личный баъд аз ҳамдигарӣ тондакор гирем просто тамом. Чӣ дар кора оилаира мераси, занира мераси, максимум арӯс. Ду одам, ду мардак е бача. Гап хуя зазор дора, любой ки бе зазор дора бача. Любой ка зазор. Бара ҳамсоёшон. Одам талаб мешавад зазор дора. Мақсад чӣ мера ки баъди батл ино семьяш ҳисоб мекунад. Ай, баъди батл ҷанги ҷанҷол накунанд хубтар. Бо ҳамин сабаби ҷанги ҷанҷол ҳамё дар берун меша ки батла бо отменить кунанд. Барои ҳаму мехоҳе агар мисол шумо дар площадка шуморо бинанд, мехоҳе ки шумо звезда шаве, развиваться кунед, мисол таланти хитона тачид кунед, постараться кунед, бегап хабар биё баъди батл дастуна биҷиқи батл буд. Рӯи бире, бо дар берун наре, навая голта давай дод маҷада хеле гуфт, май давҷа хеле гуфт. И дар дури видео, дар дури площадка батл буд. Биё бача, акора микрофон абте ма фикрошона баганам, ба ҳам та маҳкамаш кунем ки чанд минут шид? Не, уже бисёр шид. Ку гап зан, ки ту худат чӣ кораи? Пештар ки овоз паста. Мақсад ма ному Фаридунай, никм Леон мастер дар реп. Ай 6 солагим реп да завқ доштам. Реп гӯш мекардам. Чанд қаш реп мехонӣ? Ай синфи 8 7 мехондум, 8 да запис кардагим. Оз синф чанди? Оз буд кардагим донишҷӯ. 18 сола ҳасти охи? Тамом. Ози дорум чанд та реп дар YouTube ҳафтагим. 18 сола ҳасти ё мешай? Шидагим. Стили чӣ хеле? Тафсидиги. Ошиқи агар батлда бисёр мақсад Лен мастер гӯш мекардам. Лен мастер мақсад метавонӣ батл карда охи? Чӣ ки баъд мисол баъд площадкаи батл да буро якма савол ҷавоб кесам вай тан. Тамом. Бурои баъд мисол микрофона бигире овозу пас буроя мисол чизо намешав, ха? Намешав. Хай дачи шумо. Зоб надорӣ? Не. Ира. Саволи бемаъне. Марам ака соли 2013 шона гӯш мекардам. Ам вақт то ҳозир ам мухлисам репоша то ҳозир гӯш мекунам мақсад. Ман иншааллоҳ. Баъд ака ами синфи 7 8 дақиқа ами дар пиштои мактаб. Трам 18 сола ҳасти охи? 18 мешавам. Кай? Ами ба наздики ака. Кай охи? Ами декаброда. Тамом. Декаброда дераҷаи наметавонӣ? Не, сахт буд дераҷаи. Мақсад ошиқӣ мехонум. Андеграунд 100% завқ дорум дар андеграунд мақсад. Мефорам батл бурум. Барои ҳамин омадам ки мақсад бисанҷам талантма. Кума метавонам. Метавонам ҳамаша. Вале дар боратон 2 минути видео мекунем, ба 16 мисра бо дар ҳамун видео мехонем, чтобы Аму кадоме ки хати шумо меғалта, дар боратон худ маълумот пайдо кунад. Шанс чиз- буридан да ёст. Мақсад Бисёртар. ами ҳар ягон одам Микрофон. Худаш намехонада. Лично ма вақте ки 2016 Россия омада будам, алҳамдулилло, ки дар бари ман хай бидан одамо, ки на акай Алишер буд, акай Шура буд. Ма сразу гуфтам, ман хати 0 грамм батл мекунам. Ҳар рӯз гуфтан, ту беақлӣ, реально, барои ки ваё медонанд мара аймада беҳтар. Барои пеша хитон дар назари хитон зур будан, я ёру рафиқтона пурсен, я бинен, ки оё ҳамин чиз шумо да гуфтеста, нагуфтеста, тонистеста ё ки не. Баъд буроем, баромад кинен, ки бисёр баромадҳои шидагиан, ки мем шидагиан просто. Ин чиза аҳамият тен, ай опыт и худаш мега, ай уже қариб 7 сола опыт дора. Да ёд бигирен, 7 сола опыт дар батл дора. Микрофон дасти Персей метем. Персей дар батли соли 2020 иштирок карда буд. Дар ки бой дода будӣ? Салому алейкум. Ман ягона табои надодам, ман МБ-ам. Не, ман чи? Не, ман ду батл бой додагим, ҳамаш ба цензура, ай хай. Дар ки бой дода будӣ? Да 2017. Не, 2020. Да Делай. А? Да Делай. Ман рекорд Делай. рафтестам. Тоҷикистон ягон лига неста, ки ман текст ма фаромӯш накарда бошам, мақсад. Ҳамҷа бой додам, да текст. Ягон лига неста, ки ту текст. Ман рекорд рафтестам, мақсад. А ишда чи рекорд мегӯй, давом метӣ? Ижда аки ози одам камай, рости гап. Ки иштирок мекунад охи? 16 нафар иштирок Ти мекунад. иштирок мекунӣ, ти иштирок мекунӣ? Ҳама иштирок мекунад. Мақсад, охи ман ёро Аниқ нест. Охи ё намешиносам ё ки. Ҳа, дар бораи ҳар яташ ман Не, чӣ аки мекунам? барои не, мақсад, намедонам чӣ бугум шумо. Мисол, ман агар медонам ки я чи, ягон чизи На. ягон чизи интересный. Бародаро, Персей битой батлер сол 2020 ба ӯҳдаи худаш гирифтагӣ буд ва барои ҳаму ҳамин хаша гуфтанем, ки ираи набинем. Як чизи дига, ай 2017 ҳамун лига омадагӣ хела. Бале. О, ман просто мобайнода гум мешидам, ман мобайнода гум мешидам, Москвада будам чанд қа, мисол, хари суса. Як як париё мебаранд. Ман ҳоз дидмиш, ҳайрон шудем, гуфтем, ин зинда. Ана баъд ака Репер буд, ака. Эҳе. Мақсад ман 2020 я трек хондагиай, я баромад кардагиай, хати ки баромад кардаги буд, якум батл, дим батл синфи хати нӯҳ будам, ман батл мекардам, о. Якум хати реҷ, ваҳ. Хати Я бор рейс, ҳаму о. нашод реинкарнация, нашод чизо, ваҳ. Я просто Беад калонай ва беад фаворит. Уҷа не шерка буд, ё будан, ек шерка ай реперра балершкир зурай, унҷа ай пишти рейс. Бисёр бай. Иштирокчиё ки видео ин ҳамира бинен, бинен, озод гав задестай, трешто кадестай ва дар мардум, дар ёди мардум ҳамин места чанд касе бошад. Раунд. Мақсад, ман чӣ гуфтанем, Ати ака? шовхал бой кардани. 321 суда. Ва гуфтанем, ки мисол и шерка гуфт, ки чӣ гуфт? Оз гуфт, ку ма кати яка мисол вай кард. Гапи яка доди худора мега, гапи о гапи яка доди худора мега, ки мисол ягон конфликт нестай, ки мо ягон гап бигем, интерес нишавада, и барои интерес гуфтестай. Баъд ака чӣ хеле гуфтестай, та бит мешава, чӣ хеле мешава? Ҳамон ба интересный, акапелла интересный. Дута фантазиёро гӯш кунед. Бай ҷа як чизи дигае нашоти авторский заданаш: я бит вай бояд пешниҳод кунад туда, я бит ту уда бояд пешниҳод кунӣ. Ҳамон бите, ки ту пешниҳод мекунӣ, дар худат мехонӣ, дар раунди худат як таи дигара рептиҷӣ мета се бит. Не, ки ҳамаи битора мо тайёр мекунем. Ҳамуро хаймон бит кажала. Мисол, мо русо дар равниятса кардастем, баъд ҳамун ранг яве ки намешава, мисол, я раунд, якум раундам я бит да бухонем, акапелла кунем, мегем. Мо мехоҳем ишам бинем. Не, мо битем батл оянда да ташкил кардем. Мефорад, ки ҳамин батл ба маза бигзара, ҳами я минусе, ки иметияку вайда ҳардушон мехонанд, я минус бо и дуюм раунда уже я раунд, ду раунд, сеюм раунд версус, сеюм раунд версус и хе хубай баҳо доданам осон мешавад. Э, ман як гап занам. Не, версус ҳами 2 ё 3 минут кадан дар кор не, чиз обязательно не. Ҳамиш 16 мисра ҳамқа. Шеф, як дақиқа. Ҳамин ҳозир мега, ки минуса ё ҳамдигариша мега, ки минус, мисол, и дау дар кор неста. Формати Россия дам хеле. Минусе, ки худаш метаку, да ҳамун худаш бояд. Ина ма фавик батл дорем, фавик ма да минус мета, ҳар думон дао мехонем. Ма и да минус метам, ҳар думон дао мехонем. Сеюм нейтральный бита доди худо мета, ҳар думон дао мехонем. Ва дар иҷа чӣ маълум мешавад, ки зудтара дами бито, ака? Барои ки Ба мегӯй, ки якум раунда ки бурид, яъне набитах ки бурид. Маълум мешавад, ихе, барои ки иш бумбеп хондестай, иш треп хондестай, ирам уже намешавад сравнивать карда. Ма гуфти делай, ки ма ам делай нашуд фаромӯш, э ма персе нашуд, ами фаромӯшкӣ рекорд дарагим ку. Трам рекорд задаги? Ман бисёр фаромӯш кардам. Баъд ака, барои чӣ оз як дақиқа бахшиш, барои вай ки мисол ози мешавад ки минуси зудтар меора ай минуси мара, допустим, да. Ҳардут Не, мехонед. не, не, агар минусҳо ҳархела боша ку, ман ака фаҳмонистам, минуси зудтар ай минуси мара мехонад, толпа бисёртар маъқул мешавад, барои ки минуси дигар хела. Баром як хела Не, бихонем нашоти ки ӯ фарқ надора, як хела нигоҳ ку, бихонем ки Персеҷон. ҳама як чиз. Минусша меора, минусаш зурай. Ту даҳон минуси амуро ай худша зур бихон, тамом, басай. Ман тарафдорам он ки минусҳо як хела бошад. О, Ман як чиз о, о. Хай, биё маълум шавад, бача, ҳамин чизо ки мавзӯ да зур. гап задеву, баъд ана бисёри бад шуд видео, ба худо. Не, ака, мизире фақат ам як соата е. Мақсад ака, гуфтам ака ки ҳозир ҳамин гап ака, мақсад маҳорати сухан кам шида, агар фақат ҳама бита гӯш мекунад, намешавад ки дуюм раундам як бита бихонам. Не, дуюм раунд бит нест, дуюм раунд чиста бе бита. Мақсад ҳозир бит охир маҳорати сухан. Не, не, дуюм раунд бе бита, маҳорати сухан обязательный ай. Батлер ки бе бит гап зада натона, фикроша баён карда натона, ӯ батлер нест. Ман мақсад гуфтам камтар интересовать шавад ки Якум раунда се бита мехони, я бача, якум раунд худиш мумкин я 15 минут каша. Дуюм раунд 2 минут шавам, 2 минут басай. Ба ака, ихе мешавад ки якум раунда ку, допустим, ман мехонам якум бита, и мехонам, бо ман мехонам, бо О, ҳамин хела, ҳамин хела, ҳамин хела. Баъд охирон раунд ман бо ия. О, Мақсад ман се бита намехонам, ба бо отдельно се бита Баъд намехонам. Ту мехонӣ, и мехона, ту мехонӣ, и мехона, ту мехонӣ, и мехона, якум раунд бут мешавад. Баъд чанд минутия реклама метавон, мақсад 10 минут бояд. А не, да бито якини минутишо мемонем, бисёр бадам дар кор не. Не, 16 я припев, 16 я припев басай. Просто 24 бе припев. Ёки о. Аммо в общем якини минута, як бит якини, в общем як бит якини минута. Даже яки си метавонӣ, о, як Баъд минут. нашавад 40, 50, 60 минут. А не, не, батло максимум бишаванд 15 20 минут мешаванд. Онам зурай да, мисол любой кас метро 15 минут сарф мекунад, тамошо мекунад. Мисол миз реп морам қариби як соат шуда. Саломат бошем, бачаҳако. Чӣ хеле ки гуфта дар аввали видео диден, сарпарасти кули мо ки мизи репа ташкил мекунад и Тинькофф банкай. Тинькофф банк картаи Тинькофф Блек дора, ки метавонӣ ба Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон бе комиссия сум роӣ кунӣ ва бо дар приложенияш метавонӣ бинӣ, ки суми роӣ мекардагит чанд сомонӣ мешавад, яъне рублат автоматически. Ва бо иҷода бо як гапи дигае, ки забони русия надонӣ, ҳамин номрои поён да бинед, колл-центра, телефон мекунӣ, ба забони тоҷикӣ қатъи онлайн консултанти тоҷикӣ гап мезанӣ ё ки узбекӣ. Забони қирғизӣ ҳозир онлайн консултант надора, лек приложенияи Тинькоффа ба забони тоҷикӣ, узбекӣ, қирғизӣ карда мешавад. Агар ки поёни видеода ссылкае, через аму картаи Тинькофф Блека заказ кунӣ, дар тамоми ҷои Россия бошӣ набошӣ фарқ надорад, меоранд дар дастат, метаниш бепул. Боя симкарта дига подаркат мекунанд. Бо симкарта метавонӣ номрое ки ҳозир дорӣ ку, дар ҳамун симкарта букушониш. Россия девонаи бад шудаги нашуд хеле тимо. Ва хотиррасон мекунем, ки картаи Тинькофф Блек, бо мегум, дизайни тоҷикирам дора, не ки хай уҷада бол бинен, условияҳои хича дора, ки чӣ хел тоҷикиш мекунӣ. Марҳамат кунен, моро дастгирӣ кунен, мо ҳам хеле чорабиниро зиёд кардан мегирем. Саломат бошед. Нашуд. Бародаро, хотиррасон бо як бори дига мекунем, чӣ хеле дар аввал карда будем. Ҳозир моро дар ҳамин мизи репмона Белаҷо калянбар дар чордомаи аэропорт, повороти аэропорт имконият дод, ки ҳами мизи репа дар инҷо ташкил кунем. Ва агар ки коромон соз шававу ҳами видео просмотр гирифтан гира, қатъи Белаҷо ҳамкоримонро давом метему дар ҳамин ҷа гузарондан мегирем. Ва шуморо маслиҳат метем, ягон рӯзе ки асаботон хароба, ягон рӯзе ки мехоҳед қади бародаротон истироҳат кунед, марҳамат кунед, чордума аэропорт биёен. Белаҷо ҳар рӯз суннат ҳаминҷа дай. Хуб гап.